салом алайкум бародаро, хуш омадед ба канали мо. даромада ба канал обуна шавед. ман мехоҳам ба шумо тарзи дар видео чихел, подписация, лайк монанро ба шумо нишон медиҳам. мо ба дилхо браузер медароем. дар инҷо менависем футаж, подписка и лайк, колоколчик для ютуб менависем. чихелик дидасен дар инҷо баромад. Ма дилхош шумо кадоме ки хоҳед скачат мекунед. ма ина як мангиша интихоб мекунам. чихелик дидасен баромад. ма скачат мекунам. вақте ки ман инро скачат кардам, мо медарем ба программаи скачат шед. мо ба программаи кайнмаси дохил шуда инро пахш мекунем. дар инҷо мо мултимедиа пахш мекунем. кадом видеое ки шумо мехоҳед дар онҷо интихоб мекунед. вақте ки мо интихоб кардем, бо дар инҷо слой пахш мекунем. дар инҷо мултимедиа пахш мекунем. ва дар инҷо мо видеое ки скачат карда будем ин намура пахш мекунем. меню дар инҷо световой ключ ин функсияро гиром мекунем. чихелик дидасен гиром карда галашка пахш мекунем. агар видео ба шумо писанд омада бошад, даромада ба канали мо обуна шавед. боз дар ин видеои беҳтар гузошта мешавад дар канали мо. хулоса чихелик диден, мо инами хел рост мекунем. даромада ба канали мо обуна шавед, то аз видеои нав бохабар намонед. хайр.